Мо уже дар аэропорти ҳай бобои Абдураҳмон, дар аэропорти Ташкент. Иншаалло ки мепарем. Бобои Абдураҳмон Алпенголд худеста. Бобои Алпенголд. Нигоҳ кун. Ҳоҷи бобо Ҳоҷи Абдураҳмон яшқ шеринара. Шоколад хӯрдеста. Бобои Абдураҳмон дар чӣ мебарад, дидӣ? Ина нигоҳ кунед. Диди нигоҳ. Специально, ҳа? Мана бародаро, бобои Абдураҳмона мана диди як мошин специально ай ҳамун дуруни ҳамун чи гирифт, ҷои регистрация мекардагӣ, гу анамда борш мекунем, мегирем, мебарем самолёту суорш мекунем аки. Ина бира, ай ҳамин коляскана фурмада. Леки ҳақиқатан пешравӣ дорам. То бози мебинем ку чӣ хел бу дохили самолёт мешем. Зинда бошем. Мо дар самолёт шиштем, ина бо ҳамроҳи бобои Абдураҳмон, ина бародаро хати. Алҳамдулиллоҳ, иншааллоҳ ки мерем. Диди, зинда бошед. Дуо кунед ҳаққи. Дар самолёти вай Ҷидда. Ҳозир рост Ҷидда мепарем. Бобои Абдураҳмон, куҷо рафтестӣ? Хонаи Худо. Хонаи Худо. Зиёрат, ҳа? Зиёрат. Иншоаллоҳ мерем, иншоаллоҳ зиёрат. Дар ҳаққи мо дуо мекунанд ина бародаро. Ҳар як кормона падрият навор мекунем бародаро, пайгири наворо боше. Обуна шидана фаромӯш накунед, ҳама вақт дастгирӣ. Ба дастгирии шумо ҳама. Аллоҳ ҳамата нигаҳбон бошад. Худо бузург. Худованд бузург, рост мегӯ. Бобои Абдураҳмон, хонаи Худо барои чӣ дуо мекунӣ? Ҳама мусулмонора Худо баракат бошад. Ҳама мусулмона Худо баракат. Бо чӣ дуо мекунӣ? Охи тенҷӣ бошад. Тенҷӣ бошад, ҳа? Ина бародаро мо дар Ҷидда. Бобои Абдураҳмон муборак шавад. Биё салом кунед. Салом кунед. Муборак шавад, муборак шавад. Муборак шавад бобои хан. Гап нест, бобои Абдураҳмон муборак. Иншоаллоҳ ҳоз мерем. Бародаро мо Ҷидда дар фур омадем. Ина иншоаллоҳ ки мерем Макка, мерем Макка. Бобои Абдураҳмонро бурдесем. Ҳамун чашмакош ҳамун сафед дидеста ҳозир. Пока. Хай Аллоҳ худаш шеда, Аллоҳ худаш. Аҳмон, аквариум аби чӣ хеле? Аквариум ношуниште? Моҳиёра би дар дирниҷа, моҳиёра би. Моҳиёра би литат каеса ина моҳи аби. Бовар ки аби чӣ хеле гаррени ай. И аби аквариум аби, аквариум. Оҳ, и кита би, кита би, кита. Акула, а? Акула чай ба худои аби. Э намехӯрад уша бичан қай? Ҳа? О, вай аби. О, диёра дидӣ? О, нигоҳ ки чӣ хеле зур ай. О, вай аби. Бовар ки гаррени бад ба даста. Да, ё серан, ишан мехӯранд. То мехӯранд? Ина бинандагони гиромӣ мо расидем яби одама. Бовар ки дар аэропорт ҷо намеоӣ, ҷо дар ҳамин аэропорт ҷо нест. Нигоҳ кунед. Бобои Абдураҳмона нигоҳ кунед, бобои Абдураҳмона. Фақат тамошо. Боз бародарони азиз, бинандагони гиромӣ, ина мо омадем дар Ҷидда бо ҳамроҳи бобои Абдураҳмон расидем. Иншааллоҳ ки ҳозир такси омадесем, мешинем рост хонаи Худо мерем, тавоф мекунем. Бобои Абдураҳмон як ҷои насрини 100% насринош ништияк, ҳама ништияк, фақат дар ҳаққи мо дуогӯ боше бародаро. Дастгири аёту набуроре, ҳамавақт дар бари мо боше. Аллоҳ ҳамата нигаҳ. Бародаро, мо ба дастгирии Қори Фарух омадагем, ҳамин ҳаҷи умра омадагем. Инҷа ман рақамошам мемонам, метавоне ки дар тамос гӯе, бе ягон малол, 100% иншаалло ки миёе соҳ саломат, бо соҳ саломат мерем. Пайгири наворо боше, мо пешкашту мекунем ки чӣ хел омадем, чӣ кор кардестем. Зинда бошед.